Салом алейкум ҳама каса бародаро, акаи худобаш саҳари хати омадан ай магазини мо M-Khor Spark 20 Pro ва Honor X7B телефоное ки дар аксия буданд, ҳардушона харидорӣ кардан, гарантияи талонашона нависондем. Ҳозир якам призшона мегирам ва мебинем ки дар тақдиршон чӣ мебурад. Як рӯтовушанака ду дона шарик як бора бигирем. И M-Khor саяка. Чӣ мебурад? Наушник Air Max M3 Plus дуюм гишака. И M-Khor сдай наушник. Стекло чехол ай Honor X7B. Чӣ хела яка магазин? Нормально. Бена яка харидорӣ кунем.